главный шанс то 26 бародари азиз кадом нафаре ки ҳамин рӯз чипта харидорӣ мекунед чипта бурд мекунед 5 дона телефон айбайни шумо вибр мекунам падаркай фақат толка ҳамин рӯз бародари ма бидро билетша харидорӣ ки 26 число бародари азиз финал ҷанбасти бозии инаи мошиноай аксияи гарени бад баъри шумо мекунам 200 000 рубл болои капот тира падаркай ба шарте ки ҳамин рӯз чеки ту 5 000 рубла бошад дар рӯи экран номерое ки ту дидести ҳози бародари ма 354 10 10 ҳам Сбербанк дора ҳам Тинькофф дора баъд ватсапам ҳамин номер дай бародари ма то рӯзи 26 ҳамин телеграми мара 7000 подписчик кардем бародарҷуно 7000 подписчик бишава баҳри ҳамин подписчикои дарани телеграм я мошинчаи гарени разиград мекунам бепул соҳиби мошин мешавад ассалому алайкум бародари азиз подписчикои гиромӣ ҳама каса созе хубе тинҷе хушомаде ҳама каса бародарои ҷон ба канали ма Спорт ТВ бародари азиз зинда бошен ҳазор раҳмат я лайк я коммент бародари азиз ҳамин видеоро шумо тамошо дорен уқа қиин нестай ҳамҷода я подписатсия рост подписатсияра биҷиқ финал дар инами канал мегзара бародари ма зинда бошен ҳазор раҳмат барои дастгиритон шербачҳо аксияи гарени бад баъри шумо мекунам ба хотире ки я рӯзи дига нигоҳ кунед ин рӯз число 24 пага 25 уже рӯзи 26 финал ҷанбаст бозии 10 мошинаи я бора абзороша тамошо кунед рафт бародари азиз шерои нар 10 мошине ки шумо чӣ хеле тамошо карден шоҳҷоиза Mercedes E-Class 400 4matic гарени бад дуюм шоҳҷоиза Volkswagen Golf Air пакет бародарҷуно 2 мошин 5 таи дига K5 3 таи дига Kia Optima 10 та мошин 800 таи дига конверти пли 1 миллиона 500 000 300 000 200 000 100 000 50 000 30 000 20 000 10 000 800 дона инам хали конвертай бародарои ҷон ҷон тасадқа дар рӯи экран номерое ки ту дидести ҳози бародари ма 354 10 10 ҳам Сбербанк дора ҳам Тинькофф дора баъд ватсапам ҳамин номер дай бародари ма номерои душанбеситӣ 556 00 58 57 фақат толка душанбесития кадом одамое ки ай дохили Москва Россия Иркутск куҷое боше набошем билет мегирен 1000 рубл партоем бародарои ҷон 15 дона билет бигирем кадом нафарое ки бародари азиз ай дохили Тоҷикистон 120 сомон партоен 15 дона билет бигирем бародарои ма ана баъд бародари азиз аксияра бераҳмаш инами бид бародарои ҷон ки 15 билет 1000 рубл бо як гапи дига бародари азиз ҳами ҳози успед ки бародари ма билет биги шеринар инами видео вақти стоп мешава мақсад видео буд мешава бародари азиз бегаҳ эфир мекунам дар эфир бародарои ҷон кадом нафаре ки ҳамин рӯз чипта харидорӣ мекунед чипта бурд мекунед 5 дона телефон айбайни шумо вибр мекунам падаркай фақат толка ҳамин рӯз бародари ма бидро билетша харидорӣ ки 26 число бародари азиз финал ҷанбасти бозии инаи мошиноай ҷон тасадқа кадом нафарое ки баъд бародари азиз кадом нафарое ки бародарои ҷон дар 5000 рубл билет мегирен шерои нар ай ҳамин мошинои ма любой таша бурд карди бародари азиз 200 000 рубл болои капот тира падаркай ба шарте ки ҳамин рӯз чеки ту 5000 рубла боша я рӯзи дига то финали бозира мондай успед ки бидро бародарҷон ҳозира худаш билетша харидорӣ ки шернар шутоби рӯзи 26 бародари азиз ту соҳиби мошин бишай соҳиби конвертои пли бишай соҳиби любой приз бишай шербача дар соли нав ин хали кайф роҳат кини бизани ватан бирай охи бародари ма оши ҷонтон шава кадом нафари хоҳишманден ҳаракат кунем бидроем бародарои ҷон ҳозира худаш чипта бихарем бародари азиз я дастгириро нишон битен телеграми ма дар ини комментария бидроен дар телеграм подписатсия кунен
агар бародари азиз то рӯзи 26 ҳамин телеграми мара 7000 подписчик кардем бародарҷуно, 7000 подписчик бишава, баҳри ҳамин подписчикои дарани телеграм я мошинчаи гарени разиград мекунам, бепул соҳиби мошин мешавад. Гарени бадай бародари азиз просто мебини ови даҳат мера. Главни шанс то 26 бародари азиз 7000 подписчик телеграми ма бишава. 1200 кас намераса, 1300 кас дигар намераса. Бидро подписатсия ки я мошинча баҳри шумо просто падаркай. Зинда бошен. Ҳазор омад баҳри дастгиритон. Рафтем.